салом алейкум тамошобинони азиз. Духтаро и пресс барои кнопка задан. Духтаро даҳи чанд намуди насадкаҳо мешавад. И пресса алоҳида мефурӯшанд. Қатъи ягон насадка духтаро намефурӯшанд. Ин насадка ман ҳозираша насадкаи 12-15 мм дорам. Кнопкаи 12-15 мм духтаро мезанам. Инаш барои таҳанги кнопка, ин насадкаш барои болонгӣ. Иёра аделни духтаро мефурӯшанд. Баъдан да и пресс кнопкаи 8 мм, 9, 10, 12 то 25 мм ҳами пресс мезана кнопкаҳоро духтаро. Шумо кнопкаҳоро размери ҳамин насадкаҳо закас мекунед духтаро. Пресс духтаро бо чӣ кор мекуна? Инаи винтеки даи поёна ира ҳуй карда ира мегирем духтаро. Баъдан инаира монда духтаро. Инаира монда ин насадкара да болош монда. Ина хеле тугмаҳо рост мекунем. Хеле материале ки подсвет ҳаста ку тугма хеле материале ки форатон ҳамо хеле қатъи и пресс метуна ки хеле тугмаҳо қатъи рост шава. Ина тайёрша ба шумо нишон додам духтаро. Бо метуна ки хеле тугмаҳо куна. Фарқ надора размери кнопкаи майда чи калон ҳамаи размера духтаро ин насадка мезана. Баъдан бо чӣ кор мекунад ин пресс духтаро? Инаи люверси барои капюшоно, барои вай бруко ине духтаро. ҳамин люверсирам духтаро размер дора. Чандам размере ки люверси боша, насадкашам ҳамон размере духтаро. Насадкара размери ҳамон люверси или кнопка размери ҳамин насадкаҳо мегире ки агар як размер камӣ ё зиёдӣ куна, ин насадка намезана кнопкара духтаро. Духтаро ин насадкаи 12-15 мм ҳозираш дадамон. Ин любой насадка қатъи мешава зада. Духтаро чандам размере ки насадкаи кнопка бояд ҳамин размер боша. И барои кнопка барои поён задана. Ин духтаро диде? Ин сараш резин дора кабутад. Ира да бари боло духтаро крутир мекунем. мустаҳкам ки кардем духтаро. Ине духтаро любой чизе ки вақте ки мегиред духтаро кнопка мезане, бояд ки дублерин часпиндагӣ боша. Асоби вақте ки полотное барои ки ҳарса надава ва дуруст пасуй нашава, дублерин часпоне. Баъдан духтаро ин хел шкоф карда. Ин духтаро насадкаи барои бари поён. Ин кнопкаи барои бари поён духтаро. Ин хел духтаро ҳамин ҷо шкоф кардагӣ монда. Ин хел вайш менем. Ин диден духтаро. Баъдан ин даи монда. Ин кнопкаи барои бари поён. Ин хел монда духтаро мезанемаш. Ана акнун бо кнопкаи барои бари боло. Инро гирифта духтаро. Инеша мебине? Ине духтаро барои ба поён мемонем. Инера да боло. Ина духтаро. Ана акнун чӣ кор мекунем? Ине кнопкаи бари болош духтаро. Ана михел монда. Ине духтаро. хушрӯб духтаро аҳамият битен ки кнопкату мустаҳкам боша. Наҷнба духтаро. Ина ана акнун духтаро ба шумо тарзи люверсира нишон медиҳем духтаро. ин насадкаш барои поён, ин насадкаи дигариш барои боло. Ин люверси духтаро барои капюшон, барои бруко, барои банд гузарондан духтаро. Ай ҳамин сабаб барои банд гузарондан люверси дар кор мешавад духтаро. Духтаро да чӣ хели материале ки мене фарқ надора. Бояд ки дублерин мечаспонем ки барои материал надава люверси ҷазир шава, ҳуй шава. Духтаро ира ранги кнопкаро хел шикофак намекунем. Ира хел нокахша хел кара духтаро. Қай чӣ мекунем? Ин духтаро бисёри бад намебирем. Баъдан ин мебинем духтаро. Я тарафи бояд, ай тарафи берам биёяд. Ин духтаро. Монда. Ин тарафаш бояд айсини берам биёяд. Ин хел монда. Ё материали бекора гирифтагиам барои фаҳмондани шумо ки бофаҳмед. Ин хел духтаро. Ина дидем? Ягон ҷошуи нест. Ин духтаро. Маҳкамака. Аки полотное камтар тинуктаре барои люверси. Асосан ёра да толстовка, да брижои ғафс футер қатъи медузан. Барои ам хеле и да полотное намега қадар. Ин духтаро.